расули худо саллаллоҳу алайҳи васаллам фармуданд: рӯзи қиёмат аввалин се нафаре ки пеши худованд оварда мешаванд ва барояшон ҳисобу китоб мешавад инҳоянд. якум шаҳид, касест ки дар ҷанг кушта шудааст. ӯро пеши худованд меоранд. худованд ба ӯ ҳамаи неъматҳоеро ки дар дунё дода буд нишон медиҳад. шахс ин неъматҳоро эътироф мекунад. худованд мепурсад: бо ин неъматҳо чӣ кор кардӣ? ӯ ҷавоб медиҳад: ман барои ризояти ту ҷанг кардам ва шаҳид шудам. худованд мегӯяд: дурӯғ гуфтӣ. ту ҷанг кардӣ то мардум бигӯянд: ин мард ҷасур аст, ва мардум дар ҳаққи ту ҳамин тавр гуфтанд. пас амр мешавад ӯро рӯ ба замин кашонда ба дӯзах мепартоянд. дуввум касе ки илм омӯхта буд, таълим медод ва қуръон мехонд. ӯро меоранд. худованд ба ӯ неъматҳояшро нишон медиҳад. ӯ онҳоро эътироф мекунад. худованд мепурсад: бо ин неъматҳо чӣ кор кардӣ? ӯ мегӯяд: ман илм омӯхтам, онро ба дигарон таълим додам ва қуръонро барои ризояти ту мехондам. худованд мегӯяд: дурӯғ гуфтӣ. ту илм омӯхтӣ то дар ҳаққи ту бигӯянд: ин мард олим аст, ва қуръон хондӣ то бигӯянд: ӯ қори аст, ва мардум дар ҳаққи ту ҳамин тавр гуфтанд. пас амр мешавад ӯро рӯ ба замин кашонда ба оташи дӯзах мепартоянд. сеюм касе аст ки худованд ба ӯ сарвату мол ва неъматҳои гуногун дода буд. ӯро пеши худованд меоранд. худованд ба ӯ неъматҳояшро нишон медиҳад ва ӯ онҳоро мешиносад. худованд мепурсад: бо ин молу неъматҳо чӣ кор кардӣ? ӯ мегӯяд: ман дар ҳар роҳе ки ризояти ту ҳаст сарф кардам. худованд мегӯяд: дурӯғ гуфтӣ. ту ин корро кардӣ то дар ҳаққи ту бигӯянд: ӯ саховатманд аст, ва мардум дар ҳаққи ту чунин гуфтанд. пас амр мешавад ӯро рӯ ба замин кашонда ба дӯзах мепартоянд.